Дӯстони азиз, мо аз ҳавои гарм каме тасмим гирифтем ба дохили як бино ворид шавем ва аниқтараш ба як ошхонаи туркӣ, ки номаш Wildberry ҳаст. Шумо тизо ба инҷо меоед? Ман дар як моҳ дусе бор мебинам инҷо. Акои Шавкат, то овардани чой ҳамина пурсидам будам, ки дар Амрико як расм аст, ки аслан одамҳо дар хона кам хӯрок мехӯранд ва ба берун мебароянд. Дар бораи ҳамин одати амрикоиҳо ҳам камтар гап мезадед ва оё тоҷиконе, ки дар Амрико зиндагӣ мекунанд, ҳамин одатам истифода мебаранд, аз ҳамин одата доранд? Ман қаблан пеш худамам намефаҳмам, ки барои чи амрикоиҳо масалан ҳамун дар берун, дар кӯча хӯрок мехӯранд, яъне пагоҳи, саҳарӣ, баъд аз зуҳру баъд бегоҳӣ ҳама хӯрокҳошон. Баъд аз инҷо омада, ки масалан бисёр сол бо зиндагӣ мекунам, ман худамон мисли ҳамон шудам. Барои чӣ? Барои он ки чӣ хеле ки гуфтам, бисёр кор мекунам, дар хона барои хеле нишастан, авқот пухтан вақт нест, вақт надорем ва хурду хӯрок дар берун арзон ҳаст. Яъне агар муқоиса кунед бо даромади худ бо хурду хӯроке, ки дар берун ҳаст, хурду хӯрок арзон ҳаст. Яъне арзонӣ дар кадом чӣ? Ана ҳамон вақте ки масалан хурду хӯрок шумо агар тайёр кунед, пухтупаз кунед, вақт мегирад ку, 2 соат, 3 соат, 4 соат. Ин масалан баъзан нимрӯз. Бечора занои мо, ки дар Тоҷикистон 6 соат, 7 соат аз ошхона агар мабодо кабобу манту пазан, агар 12 соат дар ин. Албатта ки хай, расму урфу одатҳои мо нааст, лекин дар Амрико ин чиз бисёр имкон надорад, чунки амрикоиҳо ҳам бисёр кор мекунанд, кора дӯст доранд, кор мекунанд, лекин бо вуҷуди он дамгиронам бисёр дӯст доранд. Thank you. Дамгиронам бисёр дӯст доранд. Ба фикрам, сабаби асосиаш ҳамон, ки барои амрикоиҳо вақт гиронтарин, яъне қиматтарин як чиз аст. Хуб, вақте ки шумо ба кӯча мебароед, бештар чӣ истифода мебаред, чӣ мехӯред? Ман яъне кафе, ресторанҳои дӯстдошта надорам. Ман ҳаракат мекунам, ки як кишвари мо шумо зиндагӣ мекунем, ки бисёр чӣ доранд. Diversity аст. Гуногунфарҳангӣ аст. Яъне агар хоҳед, ресторанҳои Испония меред, хоҳед, Итолиё меред, хоҳед, тоҷикӣ. Ман барои ҳамин Ню-Йоркро дӯст медорам, чунки дар ин ҷо намояндаи ҳама миллатҳои тамоми дунё ҳаст. Хӯрокию ҳама чиз ҳаст. Ман барои ҳамонам ҳаракат мекунам, ки аз ҳамаи ҳамон чиз истифода бурда, баҳра барам. Яъне имрӯз бо дӯстонам мегӯем, ки охир рафтем, ки имрӯз як ресторани хитоӣ, яъне чини хитой мерем, ҳафтаи оянда як ресторани итолиё мерем. Баъд албатта ки ман мисли як миллатдӯст ҳаракат мекунам, ки ба ресторанҳои тоҷикӣ вайёро барам, чунки чӣ хеле ки мегӯям, ин бизнес ҳай тоҷикои худо камтар сум кор кунанд, бисёртар ҳаракат мекунам вайёра ба тарафхонаҳои ресторанҳои тоҷикӣ барам. Хуб, акои Шавкат, дар зимнан дар ҳамин Ню Йорк, дар Бруклин ошхонаҳои хеле зиёди тоҷикӣ ҳастанд, Осиёи Миёна, ки аслан реша мегирад аз ки ошхонаҳои форсӣ ва пештар онҳо намояндаҳои ки яҳудиҳои бухороӣ ташкил карда буданд ва ҳоло тоҷикони Самарқанду тоҷикони масалан Тоҷикистон оҳиста оҳиста ташкил мекунанд. Ва агар ба Тоҷикистон раведу ҳамин ғизоҳоро дар Тоҷикистон истеъмол кунед ва ё ин ки ҳамон ғизоҳоро дар Амрико истифода баред, хуб, ҳамон ошу сихкабобу мантую дигар самбуса, оё ягон хел фарқият дар маззааш ҳаст? Албатта ки ҳаст. На фақат хӯрокҳои тоҷикӣ, балки хӯрокҳои урупоиву масалан ҳамон Америкаи Лотинӣ. Ман чунки бисёр сафар мекунам, ки мебинам, яъне хӯроки инҷаву биёед Тоҷикистону масалан самбусае ки дар самбусае ки ёки ошу палаве ки, албатта ки фарқи калон дорад. Барои чӣ? Барои он ки инҷо дар Амрико ҳамаи миллатҳо, чӣ тоҷик бошад, чӣ масалан итолиё, испанӣ бошад, хӯроки худро ҳаракат мекунанд, ки камтар амрикоӣ кунанд. Яъне манзурам чӣ? Амрикоиҳо бисёр авқотҳое ки серруған аст, роғанаш бисёр, авқотҳои қавӣ, авқотҳои бақвата намехӯранд ино. Яъне Тоҷикистон масалан думба, хел чизо, авқотҳо намехӯранд. Барои ҳамин вақте ки инҷа тоҷикон ресторан мекушоянд, ҳаракат мекунанд, ки намакш камтар бошад ё ки равғанаш камтар бошад, ё ки хел ягон ғизои чӣ тайёр кунам, хамираш камтар бошад, яъне амрикоӣ мекунандш. Ва албатта ки ин Маззаи ҳамун оши палавӣ ё самбусе, ки дар Тоҷикистон, маззаи онро надорад. Аммо боиси хушбахтист, ки тоҷикони мо ҳам дар ин ҷо тиҷоратҳои худашонро таъсис медиҳанд ва оҳиста оҳиста тиҷоратҳои онҳо ҳам рушд мекунад. Ҳамту. Масалан, аз Тоҷикистон маҳсулотҳои гуногуна инҷа мебиёранд. Хуб, пиёзи анзур, равғани зағир, арсикола аз оби зулол. Ман ҳама вақт, медонед, ҳамун дар кафе, ресторанҳо, хай, кори ман дар ресторанҳо аст ку, кейтеринг ҳолу ресторан, ҳама вақт рушду равнақи тоҷикҳоро мебинам, бисёр хурсанд мешавам, албатта. Сифати хизматрасониҳо чӣ гуна аст? Бисёр боиси хушҳолӣ аст, ки вақтҳои охир, яъне 5-6 соли охир, тоҷико, тоҷикистониҳо бисёр ширкату бисёр ресторану бисёр кафе боз карда истодаанд, ки ин, албатта, бисёр як боиси хушҳолист. Ман, масалан, ҳам 15 сол пеш, вақте ки инҷо омада будам, тоҷикистониҳо на ягон як ресторани калон доштанду, на ягон тӯи маъракаҳои калон мекарданду. Як 10 кас, 15 кас ба як тӯй мекарданд, ки фақат диҷей меомаду музыка мемонд. Ва албатта, ки ҳоло бисёр хушҳол мешавам, ки тоҷикистониён ва тоҷикои Самарқанд бисёр ресторанҳо доранд, бисёр бизнесҳои хуб доранд, бисёр кафеу, намедонам, ширкатҳои бисёр рӯз то рӯз бисёр шуда истодааст ва хизматрасонии мо ҳам барои ҳамон тоҷикҳо рӯз то рӯз беҳтар. Ва тиҷорати шумо ҳам рушд. Хуб, акои Шавкат, ҳамин ҳар як давраи муҳоҷират вақт мегирад. Яъне, албатта, вақте ки шумо тоза ба муҳоҷират омадед, наметавонед як якбора тӯй кунед барои 20 000, бо сарфи 20 000-у 30 000 доллар ё 15 000 доллар, ё ин ки зодрӯзатонро бар ивази 5000 доллар таҷлил кунед. Ва ҳар як давраи муҳоҷират, гӯем, вақтро мегирад. Ва ба фикратон, чанд вақт шуд, ки ҷамъияти тоҷикон аллакай барои баргузории тӯйҳои, гӯем, ки бошукӯҳ камари ҳиммат бастанд? Масалан, чӣ хеле ки шумо медонед, Фирӯз, ман Ташаккур. дар тамоми гӯшаву канори Амрико, ҷое ки тоҷикҳо ҳастанд, мо ҳамонҷо ҳастем, чунки ҳама, масалан, зодрӯз ҷашн мегиранд, бо мехоҳанд, ки як мусиқӣ зинда бошад, як тӯй маърака. Ҳатто 8 сол, 9 сол пеш аз ин, ман аз ёдам намебарояд, як штати иёлоти Колорадо дорем, агар донед. Колорадоро медонам. Колорадо, унҷа бисёртар тоҷикони душанбегӣ зиндагӣ мекунанд. Хай, Ню Йорк, масалан, бисёртар тоҷикои Самарқанд бошад, Колорадо душанбегӣ. Ҳамунҷо, аз ёдам намебарояд, вақте ки омада будам, яъне 40-та, 35, 40-та одамо ба зур ҷамъ кардаги будам. Лекин вақти охир муқоиса кардам да, ман аллакай 250, 300 ба ҳузур ҷамъ мешавад. Ба ҳузур ҷамъ мешавад. Яъне инам ҳамун намунаи он аст, ки ҳама шумо мебинед, ки рӯз то рӯз чӣ хел беҳтар мешавад, хубтар мешавад. Хай, Ню Йорка нагӯем, ман мешавад, ки 800, 1000 ҷамъ мешавад. Ҳа, ҷамъ мешавад, роҳат. Шумо гуфтед, ки тоҷикҳо дар штатҳои гуногун зиндагӣ мекунанд. Гуфтем, ки дар Ню Йорк бисёртар тоҷикони Самарқанд аст, аз Хуҷанд зиёд ҳастанд, аз Душанбе ҳам ҳаст. Хуб, дар Ню Йорк ҳама тоҷикони ҳама минтақаҳои гуногуна дидан мумкин аст, лекин дар Колорадо, гуфте, тоҷикони бисёр Душанбе. Боз дар кадом штатҳо ҳастанд? Бовар намекунед, ман баъзе штатҳо мерафтам, ки ҳайрон мешудам, ки ино чӣ хел инҷо омаданд гуфта. Яъне Central America, Америкаи Марказӣ. Шумо шунидагед штат Небраска? Небраска, ҳеҷ фикр мекардед, ки ҳамонҷо тоҷикҳо ҳастанд? Яъне Дар тоҷикони Амрико, дар таҷик диаспора, дар шабакаи Телеграм баъзе якду эълон дида будам, ки пурсиданд, ки оё тоҷикон дар Небраска ҳастанд ё на. Манам ҳайрон шудам, ҳастам, чунки мана як ҳамун юбилей, як ҷашнгирии зодрӯзе, ки, масалан, ҳам мардак, ба фикрам, 60-сола буд, рафтагӣ будам. Чанд нафар ҷамъ шуд? Ҳайрон шудам, 40 нафар, 40-50 нафар ҷамъ шуданд, вале ҳамунам як 30 нафараш аз дигар, аз штату, аз дигар штат. Ҳоло ҷамъияти хурд дорад. Ҳамин хел, ҳам хел. Боз дар куҷо ҳаст? Небраска, Колорадо, Колорадо, Пенсилвания, Ню Йорк, Чикаго, Калифорния. Калифорния. Баъд бо куҷо? Флорида. Ҷорҷия, Флорида. Дар Флорида бисёр аштиҳо зиёд ҳастанд, ҳамина шунидам. Аштиҳо бисёртараш Флорида не, аштиҳо бисёртараш Пенсилвания. Дар Пенсилвания? Дар Пенсилвания, яъне нуфузи аштиҳо. О, дар Филаделфия. Филаделфия, филаделфия шаҳр. Иёлоти Пенсилвания. Якум Аштиҳо ҳамунҷа, баъд дар Саут Каролайн, Южный Каролина, Мортл Бич, ҳамунҷа як деҳа, ки ба номи ашт гузоштанӣ ҳастанд, ба наздики ҳам хеле пешниҳод як ҳукумат. Дурӯғ? Не, ҳамин хел гуфтанд, ки ҳамин гуфтанд, ки ҳамин чи ашт мекунем. Яъне унҷа дуввумин нуфузи зиёдтари ашт ҳамунҷа. Баъд Флорида ҳам бисёр, Хуҷандиву аз ҳамун тарафҳои шимоли Тоҷикистон бисёр. Хеле хуб, хеле хуб аст, ки тоҷикҳо дар ҳама ҷои Амрико аллакай паҳн мешаванд. Ин маънои онро дорад, ки вақте ки ба куҷое сафар мекунем, аллакай гӯё ки ба як ҳамватани худатро дидан мумкин аст. Ба фикри шумо, акои Шавкат, баъзе ҳамин тоҷикҳо як андеша доранд, ки мегӯянд, ки дар ҷое зиндагӣ кардан дар кор, ки тоҷикҳо набошад, яъне аз тоҷикҳо дуртар зиндагӣ мекунанд. Шумо чӣ фикр доред? Бо тоҷикҳо якҷоя зиндагӣ кардан дар хуб аст ё ин ки беҳтараш дар муҳити худату пурра амрикоӣ шуда равӣ? Ман ин чизро, яъне ин фикрро, бадбахтии тоҷикон гуфта фикр мекунам, барои он ки медонед, сабаби асосии ҳамин чиз, ки масалан тоҷикон мехоҳанд аз ҳамдигар дур бошанд, намедонам бо чӣ сабаб тоҷикҳо хел муттаҳид нестанд, яъне муттаҳид нестанду ҳаракат мекунанд, ки э, ҳамон пеши тоҷикҳо барафта чӣ кор мекунем. Ин фикр нодуруст аст, чунки Як бинандаҳоям нигоҳ кунед. Агар ба фикри ман, агар тоҷикҳо дар як шаҳр ё ки дар як ҳамон штат бисёртар бошанд, барои худи тоҷикҳо беҳтар аст ва барои фарзандони тоҷикҳо барои оянда беҳтар аст, чунки забона гум намекунанд, фарҳанга гум намекунанд, таъриху масалан ҳамин чизо камтар бошадам хабардор мешаванд. Яъне тоҷике, ки бигӯем, ҳамун дар ҳамун Небраска зиндагӣ мекунад ё дар Калифорния дар як шаҳри майда зиндагӣ мекунад, фақат худаш танҳо бо оилааш, бо фарзандонаш чие ёд дода метавонад, чиро омӯхта метавонад? Хуб, акои Шавкат, вақте дар бораи тӯйҳо суҳбат кардем, дар Амрико тӯй кардан душвор аст? Барои амрикоиҳо душвор нест. Барои тоҷиконе, ки дар Амрико зиндагӣ мекунанд? Душвор аст. Медонед барои чӣ? Чунки агар тоҷиконе, ки 10-15 сол пеш омада бошанд, қабл аз пештар омада бошанд, барои онҳо душвор не. Тоҷикое, ки ҳамон эмигратсияи нав ба наздикӣ омада бошанд, қиин, бисёр душвор, чунки ино нақд сум кор намекунанд, нақд пул кор намекунанд. Thank you so much. We're gonna share. Ин чи аст? Ина номаша гӯзлама мегӯям туркҳо. Дар ношба алафам дорад, гӯштам дорад. Мисли бичаки худамо. Чӣ хеле ки гуфтам, ба тоҷиконе, ки масалан 15 сол, 10 сол пеш омаданд, барои ваё душвор нест, чунки ваё аллакай, чӣ хеле ки ба қавли хуҷандиё, поба истодагӣ аллакай. Яъне тоҷиконе, ки албатта як сол, 2 сол пеш омадагӣ, вайҳо яку якбора кори нав ёфта наметавонанд, чунки забона намедонанд, амрикои масалан чӣ ба чӣ куҷо намедонанд, ки вайҳо ба коре медиҳанд, ки масалан маблағаш камтар бошад. Барои ҳамон албатта тӯй марака карданам барои вайҳо Хуб, чанд пул меравад барои баргузории як тӯй? Барои кӣ? Барои тоҷики пулдор ё барои дар тарабхонае, ки тоҷикҳо аслан мегузаронанд? Тарабхонаам ҳар хел. Масалан, тарабхонаи арзона мегӯяд. Ба таври миёна гӯем агар. Окей, тарабхонаи миёна. Барои ки ман барои як маърака пурсидам, барои 40 нафар 5000 доллар гуфтанд, яъне 125 доллар сари ҳар нафар ва сароянда ба он дохил мешавад. Ин ганда не. Ин арзон аст? Ин арзонам не, ин миёна ҳаст, миёна ҳаст. Медонед, чунки вақте ки барои шумо ҳамон менюе пешниҳод мекунанд, барои шумо мегӯянд, ки мо минимальный, масалан, менюи мо 80 долларӣ ҳаст ё 60 долларӣ ҳаст. Агар хоҳед, ки масалан ҳамун дар рӯи миз ҳама чӣ бошад, ҳамун икраву намедонам моҳию, яъне шумо худатон бояд интихоб кунед, ки масалан чӣ хеле меню барои меҳмонатон мехоҳед. Як чиз, акои Шавкат, дар ҳамин оид ба баргузории тӯйҳо гуфтанӣ будам, мехостам боз фикри шуморо пурсам, чунки шумо қариб ҳар рӯз дар тӯйҳо ҳастед. Хуб, агар пеш аз ин суоли ман ҷамъбаст кунем, агар барои 40 нафар 5000 доллар, барои гӯем 200 нафар ин тахминан 20 000 доллар меравад ва ҳамин 20 000 доллар барои инҷо ҳам пули гӯем ки арзон нест, пули калон аст. Ва аммо дар Амрико як низоме ҳаст, ки Ки соҳиби тӯйҳо ҳамин бори 20 000 доллара бардошта метавонад, мисли як системаи кредитӣ. Ҳамина метавонед шарти? Ин як чизе, ки бояд тоҷико ва тоҷикистониё ёд гиранд. Чиро? Масалан, дар Амрико касоне, ки тӯй маърака мераванд, бо худашон, яъне тӯёна мегӯянд ку, дар мо тӯёна мегӯянд, масалан, ҳамун даруни конверта 50 доллар ё 100 доллар монда мераванд. Акун, масалан, албатта, ки мардум инҷо сум дорад. Ман намегӯям, ки, масалан, Тоҷикистон ҳама 100 доллар дораду 50 доллар, лекин як фарҳанги инҷа мегӯям на амрикоя. Вақте ки, масалан, ҳамун 200 нафар омаданд, анамун 200 нафар, масалан, 100 доллар барои ин ҷангиҳо, масалан, пули калон не. Баробар ба 100 сомонӣ. 100 сомонӣ аст. Ҳамун 100 сомонӣ, 100 долларӣ биёранд, ана акнун ҳисоб кунед, соҳиби маърака ба чӣ хел вазминӣ намешавад, намеафтад. Яъне соҳиби маърака ҳам тӯй мекунад, ҳам ана ҳамун тӯе, ки, масалан, сарфу хароҷот мекунад аз меҳмонҳо, яъне вазминӣ намеафтад, гуфтани ҳастам. Ва барои меҳмонҳо ҳам, масалан, ҳамун 100 доллар суми калон не. Ва албатта, ки ҳамун соҳиби маърака баъд тӯи ваё барафт, ҳамун 100 доллара дода мешавад. Яъне хеле як фарҳанг. Системаи кредитӣ барина. Ҳам хел. Хуб, дар Тоҷикистонам, албатта, ҳайда мебаранд, тӯёна мебаранд ва она рӯи хат мекунанд ва ҳар касе, ки, масалан, баъд тӯй кард, она рӯяш боз каме маблағи иловатар карда, масалан, ба тӯй мебаранд, лекин Дар Тоҷикистон хештаборо ин корро мекунад, бегона намекунад. Бале, бегона намекунад. Ва аммо дар Амрико ман шунидам, ки аллакай азбаски одамо медонанд, ки дар кадом тарабхона арзиши хизмат, арзиши, гӯем, ки сарфи як меҳмон чӣ қадар аст, меҳмонон мувофиқ ба ҳамон арзиши тарабхона ҳамон пула мебаранд. Дуруст аст? Масалан, агар он тарабхона арзишаш 100 доллар бошад, 100 доллар мебаранд, агар тарабхона қиматтар бошад, то 150 доллар мебаранд сари ҳар як нафар. Хуб, дар Амрико вақте тоҷикҳо тӯй мекунанд, меҳмоноя, яъне ки ҳамин хел, мисли ки дар Тоҷикистон даъват мекунанд, мегӯяд, ки ҳама каса тӯй ба биёед мегӯянд ми ё ин ки ном ба ном даъват мекунанд? Ном ба ном. Агар ман тӯй кунам, ман бояд чӣ гуна шумоя даъват кунам? Гӯям, ки акои Шавкат, шумо ва ҳамсаратон биёед, ё ин ки гӯям, ки акои Шавкат оилавӣ ба хонаи мо ба тӯй биёед? Мегӯянд, ки акои Шавкат ба ҳамсаратон, мо шуморо мунтазирем, мегӯянд. Не ки агар ягон дӯсти наздик бошад ё хештабори наздик бошад, албатта, ва ё ҳамун ҳисобкитоби шумоя оилахатӣ мегирад, ки медонанд, ки, масалан, шумо фақат бо ҳамсаратон не, бо фарзандонам мебиёед, вале Ба шумо пешакӣ огоҳ мекунед, ки писаратон меранд ё намеранд? Албатта, пешакӣ медонед. Баъд агар ҳамун соҳиби маърака одами наздик бошад, мегӯяд, ки, масалан, барои ин ягон ҷои шаҳр медоштагӣ ҷош не, масалан, чанд нафар гуфта пурсед. Ин як чизи оддӣ аст ба Амрико. Яъне агар ман шуморо ба меҳмонӣ даъват мекунам ба тӯй ва шумо метавонед аз ман пурсед, ки шумо чанд нафар омада метавонед? Албатта. Ва ман ба шумо мегӯям, ки ду нафар, ҳарчанд шумо дар хона чор нафар ҳастед. бале бале Ва вақте ки ман ду нафар гуфтам, шумо ба тӯи ман меоед ва ду нафар меоед. Ду нафар гуфтед ку, ва шумо Агар ду нафар даъват кардед, чор нафар. Ман шок мешавам. Ва дар лифофа, ки гап дар лифофа аст, дар лифофа шумо барои як нафар пул мемонед ё барои ду нафар? Барои ду нафар. Барои ду нафар. Яъне ҳамин гуна як расм аст. Ҳамин гуна як расм аст, ки мақсади ин расм ҳамаи вазминиро ба гардани ҳамун тӯйдор бор накунед. Хуб, аммо ҳамин самимият аз байн намебарад? Яъне ки тӯйҳо по расчёту, яъне ки як дар Тоҷикистон, бинед, тӯйҳо мисли нияти хайрро дорад, агар ҳамон одам кор накунад. Самимията аз байн намебарад, чунки Ба ҳар ҳол, ман аз нигоҳи тоҷикӣ фикр мекунам, ки бале бале ман тӯи хайр ҳаст, савоб аст, гӯем, ки тақсим кардани хурсандӣ. Ҳаст. Лекин медонед чи, Фирӯз? Ҳар кас тӯй кунад, агар пешакӣ ба нақша бояд гирад. Мумкин фикри ман, намедонам, камтар амрикоӣ шудагӣ, хай, бахшишу, лекин ба фикри ман Ду одами фикраш гуногун. Ман ҳоло аз Тоҷикистон наомадам, тоҷикӣ фикр мекунам, ин кас тоҷикӣ, ки амрикоӣ фикр мекунад. Ба фикри ман, дар Тоҷикистон бисёр мардум, бисёр одамое ҳастанд, ки шумо медонед, ки барои тӯи хушрӯ кардан қарз мегиранд, бисёр пул қарз мегиранд, баъд ҳамун қарза баъзеҳо солҳо мекунанд. Ман зидди ҳамун чиз ҳастам. Ман бекор ба ҳозир ҳамин гапҳое нагуфтам, ки масалан вазминиро ба гардани соҳиби маърака намегузоранд дар Америка. Ба фикри ман, дар Тоҷикистон ҳамин, намедонам, хато ҳаст ё нодуруст аст, лекин фикри шахсии ман аст. Вақте як нафар ё ду нафара хабар медиҳанд ё ки мегӯянд, ҳа, оила қати биёед, баъзеҳо оила гап надоред, ҳамсояам гирифта мебаранд худашон қати. Ва бечора соҳиби маърака агар ба 100 нафар ҷой кардагӣ бошад, баъд маҷбур аст, ки бо ба 50 каси дигар. Ин ҳамаш чӣ охир? Сарф. Сарф аст. Ва дар охир бечора соҳиби маърака қарздор мешавад. Вай охир дигар кӯдакҳоям дорад, ки бояд вайро масалан хӯронад, пӯшонад, калон кунад. Аз ин тараф ман ба ҳамон фарҳанги тоҷиконе, ки инҷо ҳастанд, барои ман масалан маъқул. Бале, хуб, дар Тоҷикистонам агар ки ба ҳар ҳол танзим аст ва як мушкили хонаводаҳо ҳам ин аст, ки азбаски қонуни танзим ҳоло ҳам амал мекунад ва теъдоди меҳмонҳо дар базм 150 нафар аст, азбаски гӯем, ки ҳамин низоми кредитӣ дар Тоҷикистон нест, мардум хафа мешавад, агар онҳоро ба тӯй даъват накунанд. Ва барои ҳамин соҳиби ҷашнҳо дар як мушкили conflict interest пайдо мекунанд, дар як мушкили фарҳангӣ рӯбарӯ мешаванд, ки киро даъват кунанд, киро не. Ва аксари соҳиби ҷашнҳоро мо мебинем, ки онҳо худашон дар мизи, дар гирди дастархони тӯи фарзандошон намешинанд, онҳо худашон рост меистанд, чунки онҳо мехоҳанд, ки меҳмонҳоро ҷобаҷо кунанд. Аммо ман инро барои чи аз шумо пурсидам? Ва чанд вақт пеш, вақте ки ман бо як яҳудӣ суҳбат карда будам, вай гуфта буд, ки мо ҳамин гуфтаҳои шуморо гуфт. Ва аммо ман вақте пурсидам, ки агар он нафар кор накунад, вайро чӣ хел, вай аз куҷо пул меёбад барои тӯй овардан, гуфт, ки одаме, ки кор намекунад, ӯро ба тӯй даъват намекунанд, чунки вайро ба тӯй даъват кунем агар, вай ташвиш кашида пул мебиёрад. Яъне аз гуфти он ҳамсӯҳбати яҳудии ман ин ки ҳатто кор накунад ҳам маънои онро надорад, ки вай бояд пул наорад, пули тӯяшро. Ӯро даъват намекунанд, ки ӯро ба ташвиш намонанд, ки вай пул набиёрад. Хуб, ин баъзе он кишвари капиталистӣ. Не, баъд, Ферӯз, медонед, дар Америка бо як чиз аст, ки ҳатто ҳамон одаме, ки кор намекунад, кор надорад, аз тарафи давлат сум мегирад, аз тарафи давлат пул мегирад. Он қадар бечораи бад нест. Он қадар бечораи бад нест, ки Америка ҳам хеле як кишваре, ки ҳамаи чиза ҳисоб-китоб мекунад. Яъне система Америка медонед. Агар бекор накунад ҳам, вай кӯмакпулӣ мегирад, аз кӯмакпулиаш бояд тӯйро барад. Аз кӯмакпулиш дар як моҳ чандта тӯй мешавад? Хайр, равид, ана дута, сета, чорта. Яъне вай ҳамун дута, сета, чорта тӯи сумаша дода метавонад. Дуруст. Хуб, шумо зуд зуд ба Тоҷикистон меравед? Ҳаракат мекунам ҳар сол рафтам да. Ҳар сол меравед? Қариб ки ҳар сол мерам. Ҳам Тоҷикистон мерам, ҳам Тошканд мерам, ки хештаборам дорам унҷо. Чӣ шуморо ба Тоҷикистон мекашад? Ҳама чӣ. Масалан? Ҳама чӣ. Хай, бӯи Тоҷикистон, нони Тоҷикистон, замин, мардум, фарҳанг, хӯрок, ҳама чӣ. Ман, медонед чи, ҳар вақте ки Тоҷикистон мерам, як энергия мегирам, як нерӯ, як нерӯи бисёр сахт мегирам, ки баъд аз инҷо омадан ана ҳамон нерӯ кати як сол, 2 сол кор мекунам. Ба фикри шумо, ҳама миллатҳо чунинанд ё ин ки фақат тоҷикҳо дурӣ аз ватана сахт қабул мекунанд? Ҳамаи миллатҳо ин хел нестанд, лекин миллатҳое ки кӯчманчӣ набуданд. Ҳам хел, ҳам хел. Яъне чунки ман бисёр миллатҳоро мешиносам, куҷа ҳамун аз Амрикои Лотинӣ ҳастанд ва ё ба ана ҳамун чиза ман ҳис накардам, нест вайҳо ба хел чиз, масалан. Ҳушашон барои ватанашон не. Намеравад. Не, не, хел не. Дар аслан ба фолклори агар мардуми тоҷик нигоҳ кунем, муҳоҷират ин нишони муваффақият нест, лекин албатта замона пеш меравад. Хуб, агар ба муваффақиятҳои шумо нигоҳ кунем, аку муҳоҷират чандон бади бад ҳам набуд ба назарам. Яъне он зулму ситаму азобе, ки дар он замони феодалӣ мардум мекашиданд. он чиз замона камтар фарқ мекунад ва ё ин ки хушбахтона шумо муҳоҷир дар Русия набудед, ки мисол шуморо аз барои ранги пӯсту барои нажодатон масалан табъиз кунанд, дискриминатсия кунанд. Русияам кор кардам 6 моҳ. Дар Русия муҳоҷир будед? Не, муҳоҷирӣ яъне чурки мехӯрд. Чурки мегуфт. Як бор буд, як борам хеле. Хуб, ба ҳар ҳол шумо хушбахт будед, ки дар кишварҳои дигар муҳоҷират доштед ва ба фикратон метавон ин ҳамин шабу рӯз метавон гуфт, ки муҳоҷират ин пурра нишони бадбахтию нишони гӯем ки заъфи одамо аст? Бадбахтӣ гуфта наметавонам муҳоҷирата. Барои чӣ? Барои он ки ин медонед вобастагӣ аз ҳамон оила дорад. Агар оила серу пуру масалан ягон чӣ надоштагӣ бошад, ҳатто оила сер бошада, масалан мехоҳад ки фарзандаш масалан ҷаҳонро бинад, дунёро бинад. Албатта ки барои ҷаҳону дунёро дидан бояд забони англисӣ сафар кард ва сафар кард. Ҳамхел не? Ба фикрам ин бадбахтӣ не. Бадбахтӣ он аст ки бадбахтии муҳоҷират он аст ки муҳоҷират баъд аз рафтан одам ҳам забонро фаромӯш мекунад, ҳам фарҳанга фаромӯш, ҳам мардуми худа, ҳам таърихаша тамоман масалан ба як фарҳанги дигар дода шуда меравад ку. Ҳатто ман ҳамхелам дидам ки ман тоҷик гуфтам, наслҳои гумшуда мешаванд. Ман ҳамхел тоҷикам дидам ки шарм медоранд ман тоҷик гуфтам. Ин бадбахтӣ аст, лекин худи муҳоҷират бадбахтӣ нест. Хуб, агар шахс муҳоҷират кунаду худаша гум накунад, ҳувияташа гум накунад, пас ин муваффақият аст. Муваффақият аст, чунки ҳам ҳувияти худа нигоҳ медорад, ҳам ҳамон хештаборе ки дар Тоҷикистон ҳаст ба ҳамон ҳам алоқа дорад. Ва баъд масалан дар Амрико бисёр тоҷикон инҷа нақс пул кор мекунанд, нақс пул кор мекунанд. Ҳамон ба тоҷиконе ки дар Тоҷикистон хештабор ҳастанд ба вайҳо кӯмак мекунанд, яъне ёрдам мекунанд. Ба фикрам ин чизи ганда не. Нақшаҳои ояндаи шумо чи аст? Нақшаҳои оянда русҳо як гап доранд, мегӯяд: если хочешь рассмешить Бога, скажи ему про свои планы, мегӯяд. Барои ҳамонам нақшаҳои оянда Худо хоҳад насиб. Нақшаҳои зиёд дорам, лекин албатта ҳамаи ҳамон нақшаҳо ба Худои таоло расонад. Ба ҷамъияти тоҷикони Амрико, ки дар ҳоли нуфузу зиёдшавӣ аст, чӣ орзуҳо доред, чӣ тавсияҳо медиҳед? Тавсияҳо аввал дар кишвари бегона сиҳату саломат шуда ҳеҷ чӣ хеле мекунанд, дилашон ғаму сарашон дарда набинад ва бисёртар ҳаракат кунанд, ба забону фарҳангу таърих эътибор диҳанд. Баъд бисёр мехостам ки тоҷиконе ки инҷо ҳастанд муваффақ бошанд, чунки муваффақияти рушди тоҷикои Амрико ин муваффақияти тамоми тоҷикони дунё ҳаст. Ташаккури зиёд. Мо барои шумо барор мехоҳем. Саломат бошед, илҳоми эҷодатон ҳамеша дар парвоз бошад. Фирӯзҷон, барои шумоам раҳмати калон барои як суҳбати ҷолиб ва барои дӯстони азизамо ки моро тамошо мекунанд, гӯш мекунанд, миннатдории худро баён кардани ҳастам. Саломат бошед. Ташаккури зиёд. То боздид. عشق کسی خانه ندارد، کس را در این کلبه ویرانه ندارد. در کنج دلم وای، در کنج دلم عشق کسی خانه ندارد، کس را در این کلبه ویرانه ندارد، کس را در این کلبه ویرانه ندارد. касе хона надорад, кас ро дар ин кулбаи вайрона надорад. Дар кунҷи дилам вой, дар кунҷи дилам ишқи касе хона надорад, кас ро дар ин кулбаи вайрона надорад, кас ро дар ин кулбаи вайрона надорад. Касе хона надорад, кас ро дар ин кулбаи вайрона надорад. Дар кунҷи дилам вой, дар кунҷи дилам ишқи касе хона надорад, кас ро дар ин кулбаи вайрона надорад, кас ро